рӯзи ч декабр дар ҷаласаи 1нздуми нишасти роҳбарони ниҳодҳои амниятии узви иттиҳоди давлатҳои мустақил раиси кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон саймумин ятимов аз ҳамкасбонаш даъват кард ки аз усулҳои кӯнашудаи мубориза бо терроризм дур шаванд мо бояд аз тасаввури кӯҳнашудаи ин ки фаъолияти террористию табаҳкорона як падидаи инфиродӣ аст даст кашем гуфт саймумин ятимов ба хабарнигорон дар ин бора иттилоъ медиҳад расонаи давлатии русӣ тасс вазифаи соҳаҳои иттилоот ва зидди ҷосусӣ ин аст ки моҳияти ин зуҳурот ошкор карда шавад ин ҳама фаъолиятҳо ҳатман сармоягузорӣ таҳия ва аз ҷониби субъекти мушаххаси равобити байналмилалӣ иҷро карда мешавад дар ин ҷаласа мо бояд сифат ва умқи вокуниши сареъро бисанҷем як андеша ва тарзи амали воҳидро ба хотири манфиати кишварҳову мардумони мо таҳия кунем

коршиносон қайд мекунанд ки режимҳои кишварҳои осиёи марказӣ зери ниқоби мубориза бо терроризму экстремизм пеш аз ҳама ба эҳёи исломи сиёсӣ имрӯза дар тамоми минтақа мухолифат намуда ҳар гуна зуҳуроти дигарандеширо саркуб мекунанд аз ҷумла режими тоҷикистон даҳсолаҳо боз сокинони мухолифи давлатро таъқиб мекунад қирғизистон ки муддати тӯлонӣ дар минтақа як ҷазираи озод маҳсуб мешуд пас аз ба қудрат расидани тандеми жапаров ташиев ба ҳамсояҳояш пайравӣ кард дар ӯзбекистон мирзиёев пас аз ба қудрат расидан аз оғози ислоҳоти густурда дар кишвар шурӯъ кард ва поёни диктатурро эълом кард вале пас аз ислоҳоти қонуни асосӣ ва дубора ба курсии президенти интихобшуданаш бозгашти кишварро ба замони каримов оғоз намуд ҳар гуна интиқод аз мақомотро якбора пешгирӣ мекунанд дар ин кишварҳо хабаргузории мустақил ҳамчун падида боқӣ намондаастхпайа умман кбс ro'molli ayollarni ro'molda yashaydigan xonadonlarga kirib siz ro'molda yurarkansiz shu narsani yechib yursangiz hali yosh ekansiz hali kelin ekansiz degan uymuy e, yurib qilingan e, murojaatlarni talablarni eshitdik ko'rdik shuning e, uchun mana shu holatlarda bular diniy e'tiqodi bilan bilinib qoladi e'tiborga chalinib qoladi va e, ularni so'roq savolga tortilishi ularni tushuntirish xati tilxatlarni yozdirib qo'l qo'ydirilishi insonga baribir ruhiy bosimni o'tkazadi ularni shartlariga ko'nmaydigan bo'lsa borib borib ular yana qora ro'yxatga tushib qoladi